салому алейкум ба кулли миллати бузурги тоҷик, ба кулли ҳамзабонони ман дар саросари дунё. Умедворам бародарон ва хоҳарони ман хуб ҳастед. рӯзи хуберо баротон орзумандам. рости гап мехостам дар бораи як мавзӯе гап занам ки азаш хушм намеояд, аммо қабл аз чӣ гуфтанам ду мисра шеърӣ аз ғазали устод Лоиқ Шералӣ ки эшон гуфтанд: сухан вирди забонҳо буд, имрӯз аз даҳан мондааст, забони наби тоҷикӣ барун аз анҷуман мондааст. имрӯзҳо мебинам вақтҳои охир бародарони ман, ҳамзабонони ман, ҳаммиллатони ман дар шабакаҳои интернетӣ бо ман, бо як тоҷики худашон бо дигар забонҳо аз ҷумла бо забони русӣ суҳбат мекунанд. салому алейкум брат, как ты, поздравляем, ё чунин суханҳо, ва шояд гумон кунанд ки кори хубо мекунанд, аммо бародарони ман вақте як тоҷик бо як тоҷики худаш, бо як ҳамзабони худаш бо дигар забон суҳбат мекунад, ин ҷои фахр нест, ин ҷои шармандагист. дар асл барои касоне ки намедонанд, забони тоҷикӣ забони дуввуми ислом аст. Забони тоҷикӣ забони форсӣ, забони Салмони Форсӣ, Имоми Аъзам, Абу Муслими Хоросонӣ, Исмоили Сомонӣ, Аҳмадшоҳи Масъуд, забони Саъдӣ, Ҳофиз, Ҷомии Рӯдакӣ, Носири Хусрав, ҳазорон фарзандони баронманди ҳам дини мубини ислом ва ҳам шахсоне ки барои башарият беҳтарин хизматҳоро карданд. ва шояд бародарон гумон кунанд ки забони мо яъне он қадар забоне набошад, он қадар таърихе надошта бошад, ва ё ҳоле ки мебинанд ки мо як тоҷикистони кӯчак ҳастем, шояд гумон мекунанд ки забони мо таърихе надорад. барои касоне ки намедонанд, забони мо ин чанд аср таърих дорад, чанд садсола, шояд чанд ҳазорсола таърих дошта бошад, дорад. ва вақте ки забони мо ва миллати мо вуҷуд дошт, бовар кунед бародарон, Русия вуҷуд надошт. Москов як ҷангале буд ва ба қадри забони поку ноби тоҷикӣ бирасед бародарон. Мо забони мо ҳам муқаддас аст, ҳам бузург аст, ҳам ноб аст, ҳам пок аст. ва бо фарзандони худ бо забони худ мусоҳбат кунед. фарзандони худро забони ноби тоҷикиро биомӯзед. бовар кунед вақте ки фарзандони шумо, вақте ки худи шумо забонатонро намедонед, ин ҷои шармандагист. ва то имрӯз миллати моро ҳамчун миллат ин забони мо боқӣ гузошт. ин қадар юришҳо, ин қадар ҳамлаҳое ки ба Осиёи миёна шуд, чӣ мақдуниву чӣ муғулу чӣ муғулзодагон ва ё русҳо ва ё англисҳо дар пай ин ҳама юришҳо, агар ки мо забонамонро нигаҳ намедоштем, мо имрӯз ҳамчун миллат вуҷуд надоштем. фаромӯш накунед ки гузаштагони мо миллионҳо ҷон доданд то ин забон боқӣ бимонад. бародарон, ба қадри ин забони пок бирасед, бо якдигар бо ин забони поку ноби тоҷикӣ суҳбат бикунед. салому алейкум. نجیب بارور میگه لهجه ام دری دری اما زبانم پارسی است. روح من شهنامه است و جسم و جانم پارسی است. لهجه ام دری دری اما زبانم پارسی است. روح من شهنامه است و جسم و جانم پارسی است. از تبار رستم و از زادگاه آرشم، از تبار رستم و از زادگاه آرشم، تیره هایم واژگان است و کمانم پارسی است. این زبان واحد، این پهنای فرهنگ سترگ، این زبان واحد، این پهنای فرهنگ سترگ، گنگ اگر من خواب دیدم ترجمانم پارسی است. این زبان رودکی و مولوی و حافظ است. این زبان رودکی و مولوی و حافظ است. این جنون عشق در خون رگانم پارسی است. مولویوار دوست دارم این زبان شمس را، مولویوار دوست دارم این زبان شمس را. این زبان شعر و منطق در دهانم پارسی است. هر کجا در من نهال دوستی بنشانده اند، هر کجا در من نهال دوستی بنشانده اند. باغ صلح و آشتی ام، باغبانم پارسی